бархе аз сокинони ноҳияҳои наздимарзии Тоҷикистон як ҳафта боз наметавонанд бо шиносномаи сурхи дохилии марзи Узбекистонро гузаранд. Қаблан ба онҳо иҷозат шуда буд, ки бо шиносномаи дохилӣ то 30 километри кишвари ҳамсоя рафта 5 шабона рӯз дар он ҷо бимонанд. Азим Муродов, як сокини ноҳияи Турсунзода минтақаи ҳамарз бо Узбекистон, рӯзи 25 март ба радиозоде гуфт: ин вазъ як ҳафта пеш тағйир кард. Пештар бо паспорти сурх метавонистем ба Узбекистон гузарем, ҳоло марзбонҳо мегӯянд, ки мумкин нест, афзуд ӯ. Айни ҳамин мушкилро сокинони ноҳияи Конибодоми вилояти Суғ низ доштаанд. Як корбари Фейсбук рӯзи 25 март пас аз нашри хабари радиои Озодӣ дар ин бора иттилоъ дода гуфт: беҳтар аст нархи шиносномаи хориҷӣ арзон карда шавад. Шояд дар ягон кишвари олам мисли Тоҷикистон шиносномаи хориҷӣ чунин нархи баланд надорад. Дар Тоҷикистон нархи он қариб 800 сомонист, дар Қирғизистон 80 сомонӣ. Бар асоси тартиби нави муқаррар гардида байни Тоҷикистон ва Узбекистон, шаҳрвандони ду кишвар танҳо бо шиносномаи хориҷӣ ҳақ доранд ба кишвари якдигар сафар кунанд. Бино ба маълумотномаи нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон, баробари убур аз марзи Узбекистон ин санадҳо заруранд: шиносномаи дипломатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шиносномаи хориҷии умуми шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳодатнома барои бозгашт ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Гузаргоҳҳои марзӣ баъди як ҳафтаи расман бекор шудани сафари якмоҳаи бидуни раводид серодам аст. Баъзе аз сокинон мегӯянд, барои гузаштан аз марз баъзан соатҳо интизорӣ мекашанд. Навбатпоии зиёд бештар ҳангоми гузаштан аз ҷониби Тоҷикистон мушоҳида мешавад. Сокинони ду кишвар, ки амалан ҳамсояи девор ба девор ҳастанд, якдигарро 12 сола надиданд. ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ даҳо корбари тоҷик аз ҳузури худ ва сайругашташ дар Узбекистон хабар дода, аз ҷумла дар маркази шаҳри Тошканд, регистони Самарқанд, хона музеи Садриддин Айнӣ, бозори Нони Фарғона ва мақбараи Имом Бухорӣ аксу видео гузоштанд. Бархе аз корбарон аз муносибат ва пазироии хуби сокинони Ӯзбекистон тавсиф карда, онҳоро барои боздид аз кишвар даъват намуданд. Дар Тоҷикистони чанде аз худравҳоро бо рақами давлатии Ӯзбекистон мушоҳида карданд ва акси баъзи онҳо ба Фейсбук роҳ ёфтааст. Аммо зоҳиран ин хурсандӣ ба дили онҳое намехунҷад, ки як қадам то Ӯзбекистон истоданд, аммо бо шиносномаи сурхи дохилӣ имкони гузаштан аз марзро надоранд. Онҳо умедворанд, ки мақомот ҳарчи зудтар ба кӯмакашон хоҳанд расид.